ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. бисёр хоҳиш карда буданд ки паплинои арзони хонапӯшака нишон диҳед. ҳозир намин як навори хурдака кардагӣ ҳастам. марҳамат намино ҳозир нархошон 3 метрш 50 аз 55 сомон сар мешавад то 65 сомона. бинед паплинакҳои хонапӯшӣ инора аз 5 дона зиёд гиред. агар аз 5 метр аз 5 либос боло гиред баъд доставка мекунем. дӯстони азиз, марҳамат. мисол ман раҳози нишон додам ҷои оптимай аз тарафи пажарка нулевой дарвоза якум ряд ҷои оптимай. баъзан мешавад ки мисол шумо як чиза интихоб кардед, аллакай мерам вай гулаш тамом шудагай. ба ҳар ҳол ҳаминашдам тайёри бинед да донед ки шояд ки як гуле ки шумо интихоб кардед ҷошда аллакай дига гул омадагай, гули нав омадагиай. хулоса ба ҳар ҳол анаминора хостум нишон диҳам то ин ки аз анамихел паплинои хушрӯи хонапӯшак бохабар шавед. доставкаи мо ҳам дар Русия ҳаст, ҳам дар дохили Тоҷикистон. Россия тавассути почта равон мекунем. бор аз 3 ҳафта то 1 моҳ рафта мераса. нархи доставка 10 кило бор 490 сомон мешава. анами 20 паплини 3 метраи анамихели 10 кило меброя. хулоса бо мо бошед. хайр.